дар заминаи пандемия кормандони консулгарии Туркманистон дар Русия кӯшиш мекунанд аз рӯи муҳоҷирони туркман ки дар вазъияти душвор қарор гирифтанд пул кор бикунанд. ҳамин тавр 7 октябр Туркманистон парвози таҳлиявӣ аз Домодедово барои шаҳрвандони дар Русия мондаро ташкил кард. тибқи иттилои расмӣ барои парвоз ба ватани худ шаҳрвандони Туркманистон танҳо бояд чиптаи ҳавопаймоии Туркманистонро дошта бошанд ки он то охири соли 2021 дароз карда шудааст. аммо тибқи иттилои Turkmennews ба ҷуз аз чипта барои имкони парвоз ба ватан кормандони консулгарии Туркманистон аз мардум 75000 рубл тақрибан $955 тамаҳҷӯӣ мекарданд. мувофиқи ҷадвал хатсайр бояд соати 11 парвоз мекард. соати 10:30 дар сомонаи фурудгоҳ паёме пайдо шуд ки ба қайдгирии Мизоҷон ба анҷом расидааст. аммо дар асл ҳавопаймо соати 13:45 парвоз кард. он замон кормандони консулгарӣ аз Мизоҷон талаб карданд ки барои чипта 75000 рубли иловагӣ пардохт намоянд, менависад Turkmennews. чунин нақшаи пулкоркуниро на танҳо кормандони вазорати корҳои хориҷии Туркманистон истифода мебаранд. ва он парвозҳое ки мо дар аввал ба нақша гирифта будем. шаҳрвандони Тоҷикистон низ борҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба мақомоти Тоҷикистон шикоят ва муроҷиатҳо карда буданд ки кормандони сафорати Тоҷикистон дар Русия аз онҳое ки мехоҳанд ба хатсайри чартерӣ ба ватан баргарданд маблағи иловагӣ талаб мекунанд.